ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Пешина соҳиби камарбанди БМФ Макс Холлоуэй баъди бохт дар ҷанг зидди Чарлз Оливейра фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. аз ҳама парвозҳои баланд ва аз ҳама афтиданҳои вазнин ҳамон шом шоми ман набуд. аз оила, дӯстон ва мухлисони худ узр мехоҳам, ки онҳоро ноумед кардам. эҳтироми ман ба Оливейра, ӯ вазифаи худро иҷро кард. Чарлз сатҳи худро нишон дод. барои ҳамин эҳтироми ман ба ӯ аз ҷониби ман ягон вақт баҳона набуд ва ин дафъа низ баҳона намешавад. ман аллакай дар чунин ҳолатҳо будам ва медонам, ки чӣ кор бояд кард, то ин ки баргардам. мо ҳоло аз анҷом расонидан хеле дурем, навиштааст Холлоуэй. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Макс ягон гуна баҳона накофт ва бохти худро қабул карда ваъда дод, ки бармегардад. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. инак дӯстон, чанд дақиқа пеш чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия, Ислам Махачев ва менеҷери ӯ Али Абдулазизро танқид карда чунин суханҳо навишт. боз Ислам баҳона ёфт, ин дафъа осеб. ман доимо медонистам, ки дар турнири кохи сафед баромад мекунам. ҳатто UFC дар баъзе лаҳзаҳо гуфтанд, ки муҳорибаи маро дар ин турнир ташкил кардан намехоҳанд. лекин ман медонистам, ки ин як қиссаи гуфтугӯ аст. вақте ки онҳо ба ман хабар доданд, ки дар кохи сафед баромад мекунӣ, онҳо номи Исламро гирифтанд ва ман бе ягон фикру андеша дарҳол розӣ шуда ин ҷангро қабул кардам. гарчанде ки ин муҳориба расман тасдиқ шудагӣ набуд ва турнири кохи сафедро бояд пагоҳиаш эълон мекарданд. вақте ки ман саҳар бедор шудам, фаҳмидам, ки Ислам осеб гирифтааст. баъд Ҷастин Гейҷи пайдо шуд. боз барои гурехтани Ислам дигар кас ҷавоб медиҳад. менеҷери онҳо ноодам ва хеле бадсурат аст. Ҷастин, дар кохи сафед вомехӯрем. ман аз он нафароне нестам, ки одамонро пас мезанад. ҳамаи кор зуд ба анҷом мерасад. вақте ту бедор мешавӣ, ҳамаи кор аллакай анҷом ёфтааст, навиштааст Топурия. ва дӯстон, агар мо ин суханҳои Топурияро ба назар гирем, пас аз рӯи суханони ӯ Махачев гунаҳгор аст, ки муҳорибаи онҳо баргузор нагашт. лекин менеҷери Топурия Малки Кава тамоман дигар суханҳо гуфт. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. матчмейкери UFC Хантер Кембел ба мо занг зада пурсид, ки шумо дар кохи сафед зидди кӣ ҷангидан мехостед? зидди Ислам дар вазни нимёна ё зидди Гейҷи дар вазни сабук? Илия дар ҷавоб гуфт, ки бо Ислам дар вазни нимёна ҷангидан мехоҳад. ва мо ба Хантер гуфтем, ки лекин пулҳои пешниҳодкардаи шумо кам аст. баъд Хантер гуфт, ки баъди 20 дақиқа ман ба шумо занг мезанам, лекин занг назад ва пагоҳаш ба мо гуфтанд, ки муҳорибаи Илия зидди Гейҷиро таъин мекунанд, гуфтааст Кави. ва дӯстон, аз ин ҷо чиро фаҳмида мешавад? аз ин ҷо фаҳмида мешавад, ки UFC муҳорибаи Ислам зидди Топурияро ташкил кардан мехостанд, лекин Илия барои ҷанг зидди Ислам пули калон талаб кард. аз ҳамин сабаб онҳо муҳорибаи ӯро зидди Гейҷи ташкил карданд, чунки чемпион вазифадор аст, ки камарбанди худро зидди довталаб аз рӯи шартнома ҳимоя кунад. ва дӯстон, чанд дақиқа пеш худи Махачев ба Илия ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. мо ҳардуямон медонем, ки дар ин ҷо кӣ тарсончак аст. тарсончакии худро бо навиштан дар Твиттер пинҳон кардан гир. лекин хавотир нашав, як рӯз не як рӯз ту чиз мехостагиатро мегирӣ. ана менеҷери фарбеҳи ту бошад, набояд ки миллиард талаб кунад, то ин ки зидди ман ҷангӣ. мо ин корро бепул мекунем, навиштааст Махачев. акнун дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, ҳамаи чиз аён шуд, ки дастаи Илия худашон пули калон талаб карданд, то ин ки зидди Махачев ҷанганд. ба фикри шумо дӯстон, барои чӣ Илия худаш пули калон талаб кард? пулҳои пешниҳодкарда UFC-ро барои муҳориба зидди Махачев қабул накард, лекин Исламро гунаҳгор карда истодааст. метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.